салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад саргузашти воқеӣ ва филми айронавтҳо. филм дар асоси саргузашти воқеӣ ба навор гирифта шуда соли 2019 ба намоиш гузошта шуд. дар айни замон бисёре аз инсонҳо бар он ақидаанд, ки гӯё транспортҳои ҳавоиро ҳам ту сохтанду бо ёрии онҳо ба фазо сафар мекунанд. бехабар аз он ки дар он баландӣ ба норасоии ҳаво ва дигар мушкилиҳо дучор мешаванд. бояд ҳамаи мо огоҳ бошем, ки инсон вақте аз атмосфера баромад, нафасаш қатъ мегардад. пас бояд ҳар яке мо донем, ки аввалин маротиба кӣ ба баландтарин нуқта дар фазо баромад. навори имрӯзаи мо ҳамаи инро дар бар мегирад. дар навор лайк монда ҳама якҷоя филмро тамошо мекунем. соли 1862 ҷаҳон барои кашфиётҳо омодагӣ медид. амели ва ҷеймс тайёрӣ медиданд барои ба баландтарин нуқта дар фазо баромадан. онҳо вазъияти обу ҳаворо муайян мекарданд. 5 дақиқа пеш аз парвоз ҷо мегуфт ҳаворо абри сиёҳ иҳота кардааст ва барои парвоз хатарнок аст. ҷеймс мегуфт ҳамааш хуб мешавад, мо парвоз мекунем. мардум саргарми тамошои саҳнаи намоиши амели буданд. амели дар байни мардум баромад карда хоҳиши ба фазо бурдани сагчаашро кард. ҷеймс мегуфт ин номумкин аст, лек амели ӯро гӯш намекард ва фармон медиҳад ресмонро раҳо кунед. акнун онҳо бо туби ҳавоӣ ба фазо парвоз мекарданд. онҳо каме боло рафтанд. амели сагчаро ба поён фиристод. онҳо аз баландӣ ҳама тарафро тамошо мекарданд. дар баландии 341 метр ҳама чиз хело хурд ба назар мерасид. ҷеймс лаҳзаҳои мубориза барои муваффақияташро нақл мекард. бармегардем ба 2 сол пеш, вақте ки ҷеймс орзуи ба фазо баромаданро мекард. ӯ дар ҷамъомади олимону муҳаққиқон мегуфт кашфиётҳо хело муҳим мебошад. инсонҳо бо сабаби кашфиёти худ чизҳои аҷиберо аён мекунанд. чизе ки ба ӯ лозим буд сарпарастонро ёфтан буд. баъди ин ӯ метавонад ба фазо барояд. баъди ин суханҳо онҳо гуфтанд фикр карда қарори худро баён мекунем. бармегардем ба замони воқеӣ. онҳо ба 500 метр баромаданд. ҷеймс маълумотҳоро бо нома бо ёрии кабутарҳо мефиристод. баъди ин онҳо ба абрҳои ғафсе даромаданд. ин ҳолат ҷеймсро хело ба ваҷҳ меовард. лек фишор хело зуд дигар мешуд. аз ҷои номаълуме барқ ба амал омад. туб аз байни онҳо ба боло мерафт. ба даруни абрҳои сиёҳ даромаданд. туб худ ҳаракат мекард. ҷеймс намедонист бо вазъияти обу ҳаво чӣ шуд. мегуфт туб ба раъду барқ тоб намеорад. вақти беқарорӣ ва фикр карда набуд. баъди 5 сония онҳоро ҳаво ба ҳар тараф такон медод. онҳо дар борти туби ҳавоӣ парвоз мекарданд. амели ва ҷеймс аз ресмонҳо дошта буданд. лек амели раҳо мешавад ва ҷеймс метавонад ӯро дошта ба боло барорад. акнун хомӯшии деринтизор ва мисли равшании офтоб. манзараи зеботарини дунёи мо. аллакай 19 минуту 35 дақиқа гузашт. дар атрофи онҳо рангинкамон пайдо шуд. лаҳза ба лаҳза дигаргунии фазо ҷеймсро водор месохт кашфиётҳои зиёдеро анҷом диҳад. онҳо хурсандӣ карда мегуфтанд чӣ қадар хомӯшии зебост.
онҳо боз бо абрҳо дучор шуданд. маконе ки садои суми аспҳоро монандӣ дошт. дар пушт 5 километрро тай карда буданд. онҳо бо селаи шабпаракҳо рӯбарӯ шуданд. дар бораи шабпаракҳо дӯсташ ба ӯ гуфта буд, акнун худаш аз наздик онҳоро дид. ҳангоми ба боло баромадан ҳарорати ҳаво якбора ба -6 градус фаромад. амели маълумотҳоро навишта инчунин мехост фаҳмад дар чӣ қадар баландӣ қарор доранд. ҷеймс мегуфт 6218 метр. рекорди нави ҷаҳонӣ. амели хурсанд буд ки ҷеймс ба ӯ кӯмак кард то дар ин кашфиёт иштирок кунад. ҷеймс мегуфт ин лаҳзаҳоро дар тамоми умрам интизор будам. туб якбора бо суръат баланд мешуд. амели мегуфт бояд зудтар поён фароем. ҷеймс намегузошт ба поён фароянд. мегуфт каме дигар ба боло равем. амели мегуфт ба зудӣ ба хунукӣ расида ҳалок мешавем. кушодани тубро оғоз кард. ҷеймс боз нагузошт. мегуфт каме дигар рафта ба офтоб наздик шавем. ҷеймс мехост якбора чандин кашфиётро анҷом диҳад. ӯ дар фикри орзуҳои худ фаромаданро ҷиддӣ намегирифт. туб суръаташ тез шуда ба боло мерафт ва ях мекард. ба баландии 8077 метр расиданд. амели мепурсид фаромаданро шурӯъ кунем, аммо ҷеймс ақлашро аз даст дода чизе ки ба дасташ бармехӯрд ба поён раҳо мекард то зудтар боло раванд. ҷеймс ҳолаташ бад шуд. ин бо сабаби фаромадани фишор ва норасоии ҳаво буд. амели саҳнаи ваҳшатноки зиндагиашро нақл карда мегуфт ки замоне бо шавҳараш бо туби ҳавоӣ мехостанд рекорди ҷаҳониро гузоранд. лек туби онҳо дар баландӣ сурох шуда, шавҳараш мегуфт дигар роҳи баргашт нест ва худашро аз фазо раҳо карда ҷони амелиро наҷот медиҳад. аммо ҷеймс мехост ин саҳна боз такрор шавад. мехост боз каме боло раванд. амели мехост газро раҳо кунад то фаромадан шурӯъ шавад, лек туб ях карда буд ва наметавонист онро раҳо кунад. коре ки карда метавонист, бояд ба боло баромада ин корро анҷом диҳад. ба ҷеймс мегуфт каме дигар сабр кун, ман туро наҷот медиҳам. ба болои туб мебаромад. бо ҳама қувваи худ кӯшиш карда тавонист ба баландии туби ҳавоӣ барояд ва тавонист газро кушода раҳо кунад. лек хело ях карда буд. газ пурра раҳо намешуд. амели хело кӯшиш кард, аммо аз хунукӣ ва норасоии ҳаво ҳолаташ бад шуда дар баландии 10978 метр дар болои туби ҳавоӣ аз ҳуш рафт. дар вақти ҳаракати туб ӯ лағжида поён рафт. бо як ҳолати мӯъҷизавӣ тавонист ресмонро қапида худашро наҷот диҳад. кӯшиш карда худро ба борти туби ҳавоӣ расонд. ҷеймс тамоман аз ҳаракат монда буд. ин бо сабаби нарасидани ҳаво буд. амели ба ӯ мегуфт ман тавонистам, ба поён фаромада истодаем. ҷеймс барои корҳои кардааш аз амели узр мепурсид. онҳо ба баландии 7000 метр фаромаданд. ба сару рӯяшон барф меборид. лекин ягон мӯъҷиза набуд. туби онҳо бо суръати зиёде ба поён мерафт. онҳо мехостанд сурохро маҳкам кунанд, лек наметавонистанд. чизҳои зиёдатиро раҳо мекарданд то каме оҳиста раванд. амели мехост ба мисли шавҳари маҳрумаш худро аз баландӣ раҳо кунад, лек ҷеймс намегузошт. ҷеймс фикри дигареро карда борти баллонро бурида, баллонро ба мисли парашют кард. лекин охири кор набуд. онҳоро як фуруд омадани хатарнок дар пеш буд. аввал ҷеймс ба дарахт бархӯрда амели ба поён меравад. хушбахтона онҳо тавонистанд бе ягон хатари ҷиддие наҷот ёбанд. ин сафари кашфиётӣ барои ҳамешагӣ дар таърихи инсонҳо боқӣ монд. онҳо тавонистанд муқаррар кунанд ки
атмосфера аз якчанд қабатҳо иборат аст. онҳо тавонистанд роҳи муайян кардани вазъияти обу ҳаворо муқаррар кунанд. каме пеш ҳеҷ нафаре ба ҷеймс бовар надошт. акнун ҷеймс ва амели ҳама вақт ба фазо баромада вазъияти обу ҳаворо муайян мекунанд. бо ҳамин филм ба охир расид. ҳама фикру ақидаҳои худро дар бораи филм ва наворҳои мо дар комментария нависед. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. хайр, то наворҳои баъдӣ.